Навор дига мекунем гуфтем. Бахшиш. Доштем ки эфира камтар бисёртар кардан. Хулас ҳам хеле бародарони азиз пешакӣ эфира гуфтем, ҳам хеле тӯҳфаҳо падарка боша, марҳамат бемалол муроҷиат кунем мешавад. Доставка карда хушроак соғ саломат месупорем иншоаллоҳ. Ассалому алайкум, хушомадем бародарони азиз. Бахшиш мепурсем ки интернетмон камтар суст шуда мурд, эфирмона ҷамъбаст кардем, антен часпидамон, барои ҳамон салом буруд. Ва алайкум ассалом. Исмаил Исмаилов, хушомадед. Биги якум лайка гамнес, раҳмат. Саломат бошед бародарони азиз. Бахшиш мепурсем ки интернетмон камтар часпид, барои ҳамон эфира ҷамъбаст кардем. Ҳамба як видеора давом будем. Мақсад касе бо хоҳишманд бошад, падар модарашон дар тӯҳфаҳои равон кардан бошад, марҳамат бемалол муроҷиат. Видео ролик намекунед охира. Ноҳияро мекунем бародари азиз. Ва алайкум ассалом, хуш омадед. Ва алайкум ассалом, хуш омадед бародарони азиз ҳама каса. Кам кадом магазин либосро аз колхоза буд этажа. Д этажа шукра мегӯед. Салому алайкум, лайк ошиҷон шава. Гап нест Валиҷон Саидов, раҳмат. Салому алайкум, ва алайкум ассалом, хуш омадед. Барои лайку раҳмат. Дастгирӣ кардем ҳамқа. Раҳмат калон. Ина иншоалло 22 000 да хистем мо. Ака арзонтараш, ака чанд қа арзонтар боша, ҳамқа качествоаш паст мешавад. Акаҷон, агар қиматош боша, качествоаш нағз мешавад. Олиш ёқимli hozircha. Olish bo'layapti-yu, biz vaqt bo'lmayapti borishga u tomonlarga. Quvvat Mamatqulov, assalomu alaykum, va alaykum assalom, xush omading. Хуш омадед бародарони азиз. Шумо дар як видеора нишон медиҳам бародарони азиз, агар касе хоҳишманд бошад, хеле 8 март ё ки дигар рӯзодам хурсандӣ бошад, марҳамат бемалол муроҷиат кунед мешавад. Мисол шумо тарафҳои муҳоҷирин, мо доставка мекунем хеле тӯҳфаҳоро. Ин тӯҳфаҳо падару модаро, апаву хоҳаронда иншоалло мерасонем. Мисол инҷа дар узбекишам нависта мемонем, тоҷикишам. Инҷа бо Қуръон китоби узбекӣ, тоҷикӣ, мақсад арабиш боша, арабишам иншоалло туғри карда метавонем. Ана ин комплектда хеле бор дига бо нишон метавем, касе видеода набоша нишоншон метавем. Мисол инҷа таспеҳ аст, таспеҳи нағз, духи оби замзам, таспеҳи электронӣ, Қуръон китоби хеле бо майдаак дига намудаш. Ана ин якум этаж буд, дуюм этажшам нишон метавем. Ташда ҷои намози ғавс хушрӯ. Ҳозир агар нишонтон бигирем, нишон мегирем, нишонтон метавем. Мақсад биден чӣ хел ҷои намози ғавса. Ина бародарони азиз, ҷои намози ғавс оригинале. Марҳамат бемалол муроҷиат кунед мешавад иншоалло соғ саломат мерем месупорем. Бародарони азиз, WhatsApp дар нависта монед, падаркор иншоалло нархоша чию чи дар кор, тортам аст, торторам заказ карда мондагим дар холодильник истода зан магазинда. Заказ карда мондагим, мисол болошта сурат боша, суратошам мемонем, бесурат боша, бесуратам хел мерем месупорем. Анам хел. Марҳамат бемалол муроҷиат кунед мешавад бародарони азиз. 908 55 74 96 WhatsApp аст. WhatsApp да нависед, чизе дар кор боша, нависта монем, баъд чандум числода дар кор, куҷо бурдан дар кор мақсад. Бемалол нависта монем, иншоалло мо нархоша шурӯъ карда, арзонтар карда, худо хоҳад доставкашам дар дониш мешавад. Кадом тараф бошад, роҳӣ карда месупорем шумода. Ҳам хеле бародарони азиз, марҳамат бемалол муроҷиат кунед мешавад. 908 55 74 96 ҳамин рақамҳо аст WhatsApp худамон. Бемалол муроҷиат кунед мешавад. Бародарони азиз, моро ай кадом давлат тамошо кардастед, ҳамро нависта монед, мо як бинем ку кадом давлатҳо актив мешаванд, моро тамошо кардастанд. Агар имконият бошад, нависта монед. Так. Так, гӯштин бошад, рафта съёмка кунед, иншоалло мерем наморе WhatsApp парто, ина партофтем. WhatsApp-а закреплёни карда мондам, ҳамин рақам ҳастай. 208 55 74 96. Бемалол мақсад ягон хизмат бошад, муроҷиат кунед. Москва гап нест, саломат бошед. Ай Москва моро дидистам, ба хиёлам як 60-50% ай Москва бошад. Ҳамин рақамҳо дар WhatsApp аст, бемалол муроҷиат кунед мешавад. Аз Россия шаҳри Екатеринбург тамошо дорем, гап нест, саломат бошед муҳоҷиро, Худованд хушбахтон бита. Бепарво нашавед, ҳаракат кунед азиз, ватан соғ саломат расида биен. Ина 8 март ҳам қариб омадааст, касе ҳам хеле хоҳишманд боша, модарашонда ё ки апа хоҳарашонда ҳам хеле туҳфаҳоро ният карда бошад, бемалол мода муроҷиат кунем мешавад, доставкаш ҳаст. Мо худамон аз Ленинград мешем. Ленинград ми думи? Оҳ, бача, аз Калифорния ҳам тамошо дорам, бародарон азиз, мора. Москва, гап нест, саломат бошед. Ленинград як, гап нест, хуш омаден. Калифорния, Калифорния, хуш омаден ака, Калифорния. Як ду, як эфир видео карда будем, кирмакҳои Калифорния буд, биогумус. Ба хиёлам ай ҳамон тараф омадагӣ, ҳамин рост боша? Мирзоҷон сабшинаша курт кард партофчида. Гӯштон кай мешава ака? Ака гӯштин калон мумкин қарибои Наврӯзӣ дашава иншоалло. Насиб карда боша, съёмка мекунем. Ленинград як аз лаби дарё, аз пеши ферма. Эй, гап нест, саломат бошен, хуш омаден. Хуш омаден бародарон азиз. Раҳмат, саломат бошен ака. Иншоалло ҳамин вақтмон боша мерем съёмка мекунем, ҳамин қарибо дашава. Ака ҳозир тарафҳои Шартуз, Қабадиёнда бисёр шудиса, Гулистонда. Ака мо он тарафта рафтанда вақтам нест, коро бисёр. Ҳамин қарибода худамон дашава, иншоалло мерем съёмка мекунем. Чӣ ки актив кам шудиса бародарон азиз, ҳамин видеоро паҳн кунед ба наздикотон, рафиқу дӯстошон боша, бемалол равон кунед, поделисаш кунед. Ҳамин видеоро бинанд, мисол як касда корошон боша, бемалол мо муроҷиат мекунем ки ҳам хеле корора мо шумода буд карда метем иншоалло. Бародарони азиз, касе ҳамин канал набошад, якта-якта подписка, лайка фаромӯш накунед. Сироҷиддин Азимов, кулли мардони азиза табрик 8 март. Ман аз Челябинск. Салом бародар, аз ман Малотов. Ваалайкум ассалом, хуш омадед бародарони азиз. Ҳама апа хоҳарони модарони азиза табрик мекунем ба рӯзи 8 март. Муборак шава, соҳу саломат шавад то соли оянда иншоалло ҳамамон сиҳату саломат бошем. Рӯзаам хеле хурсандида мо дар хизмати шумо. Марҳамат, бемалол чӣ хизмат боша муроҷиат кунед мешавад. Мора 12 нафар тамошо дора, ба хиёлам бисёр нафараш нанавист ки мо ай кадом тараф тамошо дорем. Бисёраш ба хиёлам ай Тоҷикистон, Калхозобод морам тамошо дора. Розме дурӯғ мебародарони азиз, нависта монед. Бачаҳои Чапай, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омадед. Калелин ТЖ, хуш омадед. Янги турмуш чӣ хелай центр созай, тинҷа гаштеста, обод шидеста янги турмушам. Калелин ТЖ, хуш омадед. Салому алайкум. Узун, ва алайкум ассалом, хуш омадед. Эҳсон Султонӣ, салому алайкум брат, мо ай Колхозобод тамошо дорем, гам нест. Хуш омадед, хуш омадед. Нависта монем бародарони азиз, ку кадом тараф моро тамошо дора. Маҳмад Шариф Набиев, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омадед бародарони азиз. Сӯзия ки худо ба шукр, ҳама шумо азиз, саломатии хуб, аҳволон аст, монда нашин. Бародарони азиз, касе дар навор набоша, бо як бор дига эълон мекунем. 8 март қариб омадаистай. Агар шумо дар муҳоҷир бошед, мо ҳам хеле падаркора туҳфаҳоро сар кардем барои доставка, барои модарон, барои падарон. Агар ягон дигар зодрӯзшон боша, хурсандишон боша, ҳам хеле гулҳоро, ҳам хеле ҷойнамоз, қиромкитобу торт зино аст, ҳам хеле падаркорамо доставка мекунем. Мисол шумо ҳам хеле хизмат бошад, бемалол муроҷиат карда мешавад. Ина мо тарафи не дуташ тарафи Вахш мерава, иншоалло доставка мекунем рӯзи 8, якташ тарафи Калелин мерава. Калелин маҳаллаи Устомон болотараш доставка дорем. Иншоалло бо ин парада тортошам гирифта мондагием. Тортошон дар холодильник магазинда истодааст. Иншоалло рӯзи 8 мерем доставка мекунем, худо хоҳад. Навор карда мемонем. Брат, локари камера кун парто Пандравский. Локари чӣ боша вай локари? Мо аз Ваҳдат, аз Россия тамошо дорем. Гап нест, саломат бошед, хуш омадед. Аз Россия бачаҳои роҳи нав, хуш омадед роҳи нав. Мақсадам хеле падар модаратонда хизмат боша. Ният карда бошем бародарони азиз, бемалол муроҷиат кунед. Ина Каъбатуллоҳ аст, дар ин Каъбатуллоҳ аст ҷои намоз, Қуръон, китоб, тасбеҳ, оби замзам аст. Марҳамат, бемалол муроҷиат кунед мешавад. Доставка мекунем, торто аст, ширинӣ аст. Доставкаш бепул бародарони азиз, доставкаш бепул. Муроҷиат кунед мешавад иншоаллоҳ. Рӯзи 8 ҳам қариб омадааст, пешакӣ ҳаракат кунем. Мо съёмка карда, хушрак навор карда, шумода монтаж карда мепартоем. Агар иҷозат биден, ютуб да мемонем. Агар иҷозат надем, худатонда места равон мекунем, худатонда ёдоварӣ места. Марҳамат бародарони азиз. Шонздаҳ нафар муроҷиат дора, тамошо дора, 14 та лайк шидай. Лайкҳо ҳам қимат шид бародарони азиз, лайк қимат шид, подписка ҳам қимат шид. Абдураҳим Ҷаҳонгир, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омадед ба канали Колхозобод ТВ. Нав омадагиу подписка, лайка фаромӯш накунед бародарони азиз. Касе нав бошад канал монда, якта-якта подпискаам бизанед бародарони азиз, фаромӯш накунед. Видеои нав хушрӯ баровардесем, насиб бошад тарафҳои шаҳри Бохтарам мерем. Ана Ҳоҷи Шариф аст, Нехи сохтумон, ами краска, праска ва тахта шифро иншоалло съёмка мекунем. Салому алайкум Петербургдан, ва алайкум ассалом, хуш келибсиз ака. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ishlar bo'lyaptimi? Бародарони азиз, дар описания закреплённый комментария дар мондагием ҳамин рақамда WhatsApp аст, WhatsApp-да нависа монем. Бародарони азиз, эфир рафтаиста, вақти эфирда илтимос мекунем ки занг назанед, WhatsApp нависа монем, мо ҳатман обязательно шумода ҷавоб медиҳем. Дар вақти эфир бародарони азиз бахшиш мепурсем ки занг назанед, часпида мондаистай. Erkin aka, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, zo'rmisiz? Bozor dushanbe kushonyor kun. Бародарони азиз, дар сурат дида бошед, ҳам хеле туҳфаҳо шуморо дар кор боша, марҳамат бемалол муроҷиат кунед мешавад. Питердан салом, Ҷурабек. Alaykum assalom, xush kelibsiz kanalimizga. Sog'misiz, salomatmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpiska, laykni esingizdan chiqarib qo'ymang. Kolokolchikni yoqib qo'ying, birinchidan bo'lib videolarni tomosha qilishga o'tasiz inshaalloh. Xuligan ko'cha, Chansumay. Akajon, WhatsAppdan navисdan bo'ling, har namudish ast, arzontarаш аст, қиматтараш аст. Ака дастапкашам дар дурунша мерем, месупорем, худо хоҳад соғ саломат. Дар WhatsApp нависдан монед, закреплённый комментарияда телефон рақама нависдан мондагиам. Ҳозир бояд бор дига ина нависта мемонам. Ҳамин рақамҳо дар кунед, иншоалло ҷавоб медиҳем. Фозил, салому алайкум, Фозилбек. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz aka, zo'rmisiz, tinchmi? Yaxshi, ishingizga omad, salomat bo'ling, rahmat, sizga ham ishingizga omad. Salom Chidori. Aka, padarko ast, tort ast, gul ast, ham xeli joy namozi, Qur'on kitob ham xeli during Ka'batullohda. Misol падару модаратон ҳам хеле ният карда бошед, шумо муҳоҷирен, мо ака дастапка мекунем, соғ саломат месупорем видео карда. Видеотона худатондан месупорем, агар иҷозат бидем ютубда мемонем, набоша худатонда месупорем, монтаж карда ёдоварӣ места ака. Ай номи шумо фарзандотон гуфта месупорем. Кимда номери? O'zimda bu, o'zimda nomeri WhatsAppimga yozinglar. Men bemalol sizlarga ko'rsatib, rasmlar olib tashlayman, shunday shunday narsalar bor deb. Xohlasangiz hozir mana nimada ham ko'rsataman, mana yerda tayyor turibdi, mana gullarimiz bor, ikkita zakaz qilishdi bolalarimiz, bittasi Vahshga xudo xolasa, bittasi Kalelinga. Inshaalloh 8-kuni borib sog' salomat topshiramiz. Buning ichida Qur'on kitoblarimiz bor, mana Qur'on kitob o'zbekchamiz bor, perevod tarjima qilingan, arabchasi ham bor. Bu yerda ana obi zamzam bor, tasbihlarimiz bor. Yana bir Qur'on kitoblarimiz bor ichida, maydachalar. Tasbihlarimiz bor, misol elektron tasbih. Bu ayol kishiga tayyorlangan. Ana bu birinchi etaj, ikkinchi etajdan pastida bular originalni qalin joynamozlar turibdi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Misol mana davlatim otam deb yozilgan, bittasi zakaz qilishgan. Tak, общий narxlari, har xil narxlari bor. WhatsAppdan yozib jo'nating, arzonlari bor, qimmatlari bor. Shunga qarab biz dastlabki qilamiz xudo xolasa. Mana jannatim onam degan yozuvlar bor. Mana bitta komplektga jannatim onam va davlatim otam bir joyga ketadi, jannatim onam yana bir boshqa joyga ketadi. Mana misol shunaqa yuklarimiz bor, keyin tortlarimiz bor. Tortlar har xil bor, ular ham arzonlar, qimmatlar bor. Shu pulga yarasha biz ham chiroyli qilib, olib dasturga qilib topshiramiz. Shunchaki salom uzundan, hozir Peterdan tomosha qilyapman. Xush kelibsiz aka, salomat bo'ling. Chansumay туфаҳо gap занед, туфаҳо тоҷикӣ гап зан. Гап нест бародар азиз, тоҷикӣ ҳам гап мезанем. Инҷода моро ӯзбекҳо ҳам тамошо доранд, барои ҳамон ӯзбекӣ ҳам тоҷикӣ ҳам гап мезанем. Падаркҳо дака гул ҳастай, торт ҳастай, Каъбатулло дорем, Каъбатулло та ҷойнамоз, Қуръон китоб, Қуръон китоби тоҷикӣ переводиш аст, арабиш аст, ӯзбекиш ҳам аст. Мақсад арабии холии худаш ҳам аст. Бо чӣ намуд дар кор боша ҳастай даронушта, мисол тасбеҳ аст, оби замзам, духи, ҳам хеле чизора комплектда пуруш карда мемонем. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Dastlabki qancha bo'lyapti? Dastlabkasi bepul aka. Misol siz shu kunga kerak deng, biz xudo xolasa yetkazib olib borib topshiramiz. Dastlabkasi bepul. Dastlabkasi ichida, hammasi ichida komplekt. Sumosha gap zana birodar aziz, har xil ish ast, misol qimmatroq ast, arzontar ast. Закреплённый kommentariyada telefon raqamondagi hamda WhatsAppda during, нависам монем, мо шумо да обязательно нархоша гап зада мепартоем. Ин ҳамин рақам ай худамонай. WhatsApp да нависа монед, ма иншоалло шумо да суратош бигирем, суратоша нишон медиҳам. Мисол чӣ намуд дар кор боша ҳаста. Мисол арзонтар, қиматтар боша, ма доставкаш бепул дарун шудааст, бародарони азиз. Агар қарибо боша, бо арзонтар мешавад, рай дуртар боша қимат. Тарафҳои Шартуз, Қабадиён, Вахш, Қумсангир, Гароти, Ҷиникул, Совхоз Москва, Чапаев, Калелин, шаҳри Бохтар, Душанбе, Регар, Ҳисор, тарафҳои ҳамҷоам доставка мекунем бемалол, бародарони азиз. Данғара, Кӯлоб бошам доставка мекунем. Кадом территорияш боша доставка ҳаст, бародарони азиз. Доставкаш бепул. Мо равон мекунем. Тарафи рай дур боша, мо такси қати равон мекунем, ягон кас қабул карда мегирад, бародарони азиз. Мисол ягон рафиқитон ёки хонагиотон, ягон кас додаратон боша, мебурояд, қабул карда мегирад. Агар рӯзои хеле праздник набоша, мо худамон меспорем, рафта меспорем. Агар нархомон тоғри бигирам, мерем худамон меспорем. Бародарони азиз, канал монда касе набоша, якта якта подписка, лайк, жилет накунед. Мо ҳам хизмат кардем дар шумо. Мисол як подписка, лайк мода ҳеҷ нест. Мисол шумо лайкам занед, мода як тинам намета, як фоидаам нест. Ҳамқа ки мода видеои мон пештарак боло рафтанда рекомендатсия мега, ҳамун буромаданда мода камтар нағз мешавад. Хеле сум пумда ягон чиз нест. Медонем ки YouTube ҳозир як тин намета. Барои ҳамин хоҳиш мекунем ки лайк бизанед, ҳамин видеомон бисёртар паҳн шавад, бисёр мардумон бинанд ки ҳам хеле доставкаҳо ҳаст. Суфиддин Юсупов, гап нест. Мисол ҳамин хеле гап ҳаваро. Салом аз қалъаи Золизар. Ва алайкум ассалом, хуш омадед акай Қурбоналӣ. Аз қалъаи Золизар дар куҷо бошад ва қалъа? Бародарони азиз, Қурбоналӣ Узундан, гап нест ака, хуш омадед. Набошем бародарони азиз, якта якта подписка, лайка фаромӯш накунем. Так, Олим Олимов, салом аз номи Амурский колхозобод ба пеш. Гап нест ака, ва алайкум ассалом, хуш омадед, саломат бошин ака. Ба кулли мардуми ғарибод айноми колхозобод шумода салом мерасонем. Сиҳат саломат бошен. Соғ саломат бар ватан гашта бием, бародарони азиз. Касе канал монда набоша, подписка, лайка фаромӯш накунед. Хотиррасон мекунем, фаромӯш накунед. Бисёр кас тамошо мекунад, фаромӯш карда лайка жилет карда мега ку. Ҳам хеле гапо. Бародарони азиз, ним 24 минут шуд эфир, ним соатда эфирмонро анҷом мерасонем. Касе ки падару модарашон да тӯҳфара ниёт карда боша, мо да муроҷиат кунед, мо соғ саломат мерасонем. Шумо дар муҳоҷирен, рафта наметонед. Агар ҳам хеле хизмат боша, мо да муроҷиат кунем. Мо чӣ дар дилтон ният дошта боша, ҳам хеле чизҳоро мо харид карда ба падару модаратон да айноми шумо мерасонем. Съёмка карда мепартоем, дар худатон мепартоем. Агар иҷозат биден, YouTube дам мемонем. Агар иҷозат наден, бе иҷозати шумо ягон видеоро мо дар YouTube мондан наметонем. Акай Даврон, гап нест барои лайко, саломат бошен. Бародарон азиз, хуш омадем ба канали Колхозобод ТВ. 8 март қариб омадеса, ҳаракат кунем бародарон азиз. Падар модаратон да мисол аки Нафақат рӯзи ҳаштум, дигар рӯзоам боша, марҳамат. Хеле суратро дидем, дар сурат чӣ намуд боша ҳаста, мисол гул, ҷойнамоз, Қуръон, китоб, тасбеҳ, оби замзам, комплекта ҳама чизо ҳаст. Мо доставка мекунем азиз. Мисол зодрӯз мешава, ягон хурсандӣ мешава, хеле чизоро туҳфаро мо мерем, месупорем ай номи шумо. Хуб бародарони азиз, гап занед. 8 нафар моро интизор шуда ажда дорад. Чӣ гап хабар? Тинҷӣ, омони, сиҳат, саломатӣ. Дар ватан бародарони азиз, баҳор омадагӣ, ҳаво гарм, дарахтҳо гул кардагӣ, сумалак сар шид. Сумалак сар шидагӣ, ҳама ӯро сумалак кардеса. Хурсандӣ, худо ба шукр, тинҷӣ, омони, сиҳат, саломатӣ. Ҳаво гарм шидагӣ, як футболка қати бемалол мегардем. Зинда бошед акаҷон, гап нест, саломат бошед. Озодӣ хуб 001. Хуш омадед ака ба каналмон. Касе набошад, подписка, лайка фаромӯш накунед. Бародарони азиз, касе набошад, бо як бор дига хотиррасон мекунем, ки ҳамин дар сурат монда будем. Ягон хурсандӣ, ягон зодрӯз боша, ҳам хеле туҳфаҳоро мо доставка мекунем, равон мекунем. Шумо дар чӣ чӣ дар кор бошад, шумо нависта монед дар WhatsApp, дар WhatsApp нависта монед, мо ҳам хеле туҳфаҳоро доставка мекунем, месупорем. Доставкаш бепул, бародарони азиз. Тарафи Шартуз, Қабадён, Гаротӣ, Ҷиникул, Совхоз Москва, Хусангир, Пянҷ, уисо Вахш доставка дорем, Совхоз Вахш, Вахш, шаҳри Бохтар, Душанбе, Регар, Ҳисор, бемалол бародарони азиз доставка мекунем. Доставкаш бепул аст. Бародарони азиз, 28 минут, 29 минут шуда, иншоалло 30 минут шид, мо эфирмона ба анҷом. Бародарони азиз, хоҳишманд боша, марҳамат, WhatsApp-моно нависта мондагим, бемалол муроҷиат кунед. 908 55 74 96 ҳамин рақамда WhatsApp худам аст, бемалол муроҷиат кунед, мешава иншоалло. Бародарони азиз, бо як бор дига хуш омадед ба канали Калхозобод ТВ. Марҳамат, ягон хизмат шид, ягон муроҷиат шид, бемалол ба мо муроҷиат кунед. Шарипов Сунатулло, алло, лабай, гӯш мекунам ака. Акай Сунатулло, гап занед, гӯш мекунам. Бародарони азиз, телефон рақамро нависа мемонам, ҳатман ҳамуда бемалол муроҷиат кунед, мешава. Ина бародарони азиз, ҳамин рақамда бемалол занг занед, WhatsApp аст, муроҷиат кунед, мешава. Хуш омадед бародарони азиз ба канали Калхозобод ТВ. Ягон хизмат шид, ба мо муроҷиат кунед.